Ассаламу алейкум. Номи ман Павел Лори ҳаст. Ман инҷо дар Панҷакент, дар ковушҳои Панҷакенти қадима ба унвони раиси ковушҳо аз тарафи Русия ҳастам. Ман корманди музеи Эрмитаж дар Санкт-Петербург мебошам дар бахши ховаршиносӣ ва арз кунам хидмати шумо ки аз соли 1994 инҷо дар Панҷакент ҳар тобистон ба унвони бостоншинос ва шарқшинос фаъол ҳастам ва 12 соли ахир ба унвони раиси ин ҳайат, ин ковушҳо аз тарафи Русия. Дар ковушҳои Панҷакенти Бостон як маъҷизаи ҷаҳонӣ ҳаст ва аз Панҷакент нисбат ба ҳамаи ҷоҳои дигар ҳарчи бештар иттилоот дар бораи суғди қадима ҳаст ва деворнигораҳо ва муҷассамаҳои Панҷакент маъҷиза ҳаст ва дар кулли ҷаҳон аз ин нав боқимондаҳои ҳунари суғдӣ нест бо он теъдод ки инҷо ҳаст дар музеи Эрмитаж, дар музеиҳои Душанбе, дар осорхонаи Панҷакент ва ҳамчунин ёфтаҳои маъмулии фарҳанги суғдӣ ба мисли тангаҳо ва олоти оҳанин ва олоти мис ва сафол ва ғайра ва ғайра. Ва инҷо мисли ҳамеша ҳар сол инҷо як командаи муштараки Русия ва Тоҷикистон корро анҷом медиҳад ва ҳамчунин дар ин сол ин 75-ум сезони корҳои бостоншиносӣ дар Панҷакенти қадима мебошад. Ба далоили гуногун дар имсол ҳаҷми абъёми корҳои мо нисбатан маҳдуд аст ва дар чанд ҷо баррасӣ кардем, аммо ба натиҷаҳои ҷолибе расидем. Мин ҷумла ёфтаҳои аҷоиб дорем, масалан қисматҳои камон ё олотҳои оҳанин ё сафолҳои нодир ва ғайра ва дар чанд ҷои ин ковушҳои мо ба қадимтарин марҳалаҳои зиндагии Панҷакент расидем. Яъне ин шаҳр дар қариби соли 770 милодӣ аз байн рафт. Яъне одамҳо аз инҷо кӯчиданд ба ҷоҳои дигар, асосан ба террасаи поини Зарафшон дар ҳудуди Панҷакенти имрӯза. اینجا پل بالای این خانه هست. اینجا یک قسمتی دیواری افتیدگی از بالا و اینجا اگر ملاحظه کنید رنگش کمترک سیاه هست، یعنی دیوار با رنگ سیاه آرایش داده شد. Bakın, cennet است، بهشت. این ممکن یک قسمت دیوار بوده است. از بالا افتید، پرید از بالا. اینجا این همش ویران شدگی است. مردم‌های محلی همین بهشتیانند. آدم‌های بسیار مهربان و مهمان نواز و ساده و با علم و معرفت و بسیار دوستان دارم از پنجکент که در پنجکент زندگی میکنند یا در پترزبورگ زندگی میکنند. بسیار آدم‌های خوب هستند.